Ассалом тамошобино сазеназен саломати хубай бисёриё интизор будан нигоҳ кунен. Ҳама намуди паплинакое ки дидестен ҳамаш оригиналан сангчоша бинен чихо хушрӯ задаган гул майда дар курай гул калон дар курай 3D дар курай арзони арзон шидагай акция рафтестай ҳозирашта духтаро успед кунен ина минора донаша дида буден чанд буд ҳозир бошад акция рафтестай диташ 160 сомон 80 сомонӣ меафта духтаро успед кунен ки тамом шава и глора бинен охи чихо глои хушрӯвай ина ҳам 3D иҷада ҳам дубайский аллараш мана доставка дорам фақат ма рақамашона мемонам дар рӯи экран ина касседа дар корай муроҷиат кунен даррава как доставкатон мекунан ира бинен и аксияра нав сар додагиан духтаро мана метавонен дархост кунен ина миям қа хушрӯвай ки дайтон боша и гули камёфт буд ина марамат ҳози ҳастай в наличи ду намуд бо санг задагиан мана марҳамат кадомша мегирен ду либос 160 сомон яъне ки я либос 80 сомон меафтада мана марамат нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шидестай успед кунен ки тамом нашава ира бинен ишаишта хушрӯ моделу дар ҳақиқат ҳам хеле зиёд омадагиан мана мигила бинен чихо гила ки хеле светленки хушрӯвай тобистонам хеле гило мепурсам бисёриё марамат ҳастай манай 3D уша бинен чихо фасонай охи зиндаи гил инай моделам манай гилчамай дорам бинен беҳад хушрӯча мана кадомеша интихоб мекунен ҳозирашта в наличие ҳастай ҳозирашта арзон шидагай метавонен дархост кунен баданаи вая адрес гилакам мепурсан ин адрес гилака бинен чихо нусхаи хушрӯш омадай ира бинен охи чихо хушрӯ ира бинен дар ҳақиқат ҳамеша ишта хушрӯй ина сафедакам фасонака сафед мепурсан ина марамат бинен чихо фасон ана бад ина ёра нигоҳ кунен духтаракои азиз якча мекушен ира бинен ина гила диден чихо хушрӯй платьядам фасон меброя киртапочадам гудак даям кунен хушрӯвай гилакаш баданаи зардам гили камёфт буд ина ҳозир в наличи ҳастай аи зардакам метонен ки дархост кунен ёем ҳамин нарх ва иноям ҳамин нарх шидагай духтарако бинен ягон ҷо ин нарх нест леки ҳозир акция рафтестай ина метонен ки ҳами 3D-рам сангчадорша ду либосша 160 сомон дагирен яъне ки я либосаш 80 сомон меафта успед кунен касе ки духтарако такрор мекунем касе аз 10 либос боло мегира ино бо арзон мешаванд мана бинен ҳамаш нархҳои дастрасткати пешниҳод шидагай бинен охи ина мигилам гули зурайда бисёриё пурсида буданд ҳозир ина омадагиай метонен дархост кунен инаи тиграй ишам ҳамин нарх ям ҳамин нархая ва ира бинен чихо хушрӯ инаи гулшам фасон яке кам мондагиай расчётато нагирен духтаро